ассалому алейкум дӯстони азиз. созаи нағзани саломатиҳо хубай духтарако, як нуқтаи савдоро тавсиятон метим. ҳами қадар куртои фасон овардагиянд, бовар кунед хушрӯи бадан. бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм риад мешавад. яди магазинои шишагӣ, 102 магазин. беҳад итальянкои хушрӯ овардагиянд. И куртора бинед фасониша 300 сомонан, 280 сомонӣ метиҳанд. ина нигоҳ кунед, ду хуча бинед чихел фасон духтагай. ҳам ваёшон хушрӯай стилошон, ҳам ваёшон нағзай, размерошон ҳамаи размеро ҳастай. нигоҳ кунед, ин амҷа чӣ намуд куртае ки мегирен, паплин, итальянка, ҳамаша 300 сомонай, 280 сомонӣ метиҳанд. нигоҳ кунед, инаи моделошам хушрӯай. ҳамаш бори оригиналаш, качествои нағзиш. марамат хоҳишмандо биёен. ё ки хоҳен нависен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, доставкатон мекунанд. ира бинен чихе фасонакай, мана стилни духтагӣ, хушрӯ духтагай. баъд материалшона бинен, оригиналай охи духтаро. мана сангоша бинен, тоза материалаш инами итальянкое ки ҳозир омадагай, ҳаваёяй, качествои беҳтарин. ана инош боша ҳарирай бо духтаро, гирбишин ҳеч намешава, шута мепӯшен, хутон медонед, на рангаш дига мешава, на медроя овда. хулас 100%. ина нигоҳ кунед, гирбишиншам ҳамин нархай. инаи кабуту зард гирбишинан духтарако. ай тараф бошад итальянка. нархошон як бор дигар такрор мекунем. 300 сомонай, 280 сомонӣ. кадомша мегирен, 280 сомонӣ метиҳанд. ина бинен чихе стилои фасон доранд. ана и однотониёшам турецки стилан. бинен иёшам ҳамин нархая, 280 сомон да метиҳанд. бовар кунед, хушрӯи бадаяй пеш. качествашон зурай духтаро. марамат шумо бо нависени хоҳарак ҷудогона шумо сурат мепартоя, интихоб кунед. ин итальянкаора бинен охи духтаро, фасон духтагиай. инаҳа инаи ё боша белмандои тозаян, диден, 280 сомонӣ. чандта расветка дора. марҳамат, однотони дар курай ё ки мисол гулдор дар курай, ҳатман биёен. мана ёша бинен бо чихе хушрӯчанд. хулас нархшон 280 сомон. инчунин духтарако иҷада ҳастай инаи модело. ин моделошонам фасонай. ҳозир бо нишон метим. ба ҳазур тамошо кунед. ина нигоҳ кунед, кушодагиш даманикен. инаям 280 сомон. ин моделоям 280 сомон. хулас нархҳои беҳтаринай духтарако. дер накунед. баъд инаи ваёшона нигоҳ кунед, чихе фасонан. ипекошона, ипек итальянка. хушрӯай 280 сомон. мулоимаки фасонай духтаро. марамат чандта расветка дора. ина моделош моделои новинкаянд. танада хушрӯ меистанд. мана нархшон 280 сомон барои шумо духтарако. ҳатман омада ай пеш бо хутон як маротиба тамошо карда интихоб кунед. мана бинен, курта чихе бисёр доранд. инаи моделам фасоне ҳаст ки духтаро. мана духчам хушрӯай ё хучонам. баъд ана итальянкашам хушрӯай. и бо дигахе духтагай, диден, аҷоиб. нархаш 280 сомон. мана ин модело ҳастай. паплинакои тозаян, качествои беҳтарин. ина инош бо чиян, бамбук меган, ҳарирам меган духтарако. гирбишинам ҳамин гирбишин баринайда. иям ҳамин хелаи нархошон дута расветка дора. ина бинен чихе фасон меиста. ина ино бошад 250 сомон. кори дастӣ доранд. нигоҳ кунед, доинги блескдор. мана металлик, доинг металликай. мана поёношон парпар дора. стилиш хушрӯай, пешаш украшения дора. ин моделиш 250 сомон. мана вариантҳои беҳад хушрӯ духтарако. ай пеш бо як маротиба агар имконият дошта бошед, биёен тамошо кунед хутон. боварӣ дору маъқултон мешава. баъд духтарако нигоҳ кунед, чихе фасонакан. ино тройкаян, качествошда гап нест. ҳамқа качествои нағз доранд. нархшон духтарако 350 сомонай бо арзон мешава. мана нигоҳ кунед, дар ҳақиқат ҳам качестваш зурай духтаро. як бор бо биёен хутон бинен. ҳам дарозай рубашкаш, туникашам дарозакай. баъд бурукшам кушоти хушрӯ духтагиай. ина материалошон белмандои туркияй, шута мепӯшен, ҳичи намеша. аз ин чандта расветкаяй бинен. мана ин расветка ҳастай, мана ин ҳастай. баъд бо дутае ки ҳозир нишон додем. хулас 350 сомонай бо арзон мешава. духтаро инчунин анаи хел двойкои 250 сума доранд. белмандояи паплинакаш беҳад хушрӯ, чандта расветкае, диден.
марамат нависен шуна доставкара мефамунантуна ёки биен ай пешбиненина расветкаҳош дар манекен. Хулас интихоби хеле хушрӯ доранд хоҳарак. Биен бухтон як бор бинен чи двойка, чи тройка, чи абая, чи кирта, чизе ки дар корай ино доранд. Ана бадене хел кирта абая доранд хурем султон беҳад хушрӯ духтагай 500 сомонай. Мана качествашта гап нест. Марамат шумо нависен шуна боз сурат мепартоян интихоб кунен аҷоиб фасонакан. Инчунин нехе киртора оригиналоша доранд кори дастӣ дора. Мана инҳо 400 сомонай бо арзон мешава. Чанд та расветкаи духтаро ина хоҳишмандо метавонен биёен ай пеш бинен хоҳен нависен шуна доставкатон кунанд. خلاص با همین نوار امروزای ما جنبست می شود. یادآور می شویم اینجا بازار کاروانای طرفی پژارکا یکم دروازه 102 مغازین ریدی مغازین شیشگی. خیر سلامت باشین.